салом арз менамоем ба шумо дӯстдорону дилбохтагони гӯштини ҷудо. мугзориши мустақими худро аз рӯзи охирини қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон ки дар ҳайати dastavӣ баргузор мешавад пешкаши шумо мегардонем ва бояд қайд намоем ки имрӯз дар ҳайати dastavӣ тоҷикистон ҳам миёни 15 кишвари иштирокчӣ ҳунарнамоӣ мекунад ки аввалин шуда бо ҳайати ҷудокорони озарбойҷон рӯи татамӣ мебароянд ва рақобатҳо дар ҳайати dastavӣ аз рӯи 6 вазн сурат мегирад. дар вазни то 73 килограмм миёни мардон, инчунин дар вазни то 90 ва ҷамъи 90 килограмм мардон ҳунарнамоӣ мекунанд ва дар вазни то 57 то 70 ва ҷамъи 70 килограмм миёни бонуон. аввалин шуда сангин вазнҳо рақобатро оғоз мекунанд ки Парвиз Абдураҳмонов бо ҷудогии Кабуд ва рақиби ӯ Кенан Насибов рақобатро шурӯъ карданд ва бояд қайд намоем ки барои ғолиб гаштан дар ҳайати dastavӣ ки 6 нафар аз рӯи ин вазнҳо ҳунарнамоӣ мекунанд, бояд ҳисоб 4-0 шавад ки яке аз дастаҳо ғолиб гардад ва дар сурати мусовӣ бо ҳисоби 3-3 агар аз миёни ин 6 варзишгаре ки рақобат мекунанд ҳунарнамоиҳо пуштисар шавад, як рақобати дигар як аниқтараш куракашӣ сурат мегирад ва як вазн дилхоҳ вазне ки интихоб мешавад. варзишгарони он вазн дигарбора барои муайян кардани ғолиб сабқат мекунанд ва ҳайати тоҷикистонро дар ин нерӯсанҷиҳо 6 мард ва 6 бону ташкил додааст. шидои аввал барои ҳар ду, ҳам барои Парвиз Абдураҳмонов ва ҳам барои Кенан Насибов нишон дода шуд. нисбат ба Парвиз рақибаш вазнаш гаронтар аст ва талошҳои Парвиз ҳаракатҳояш хуб ба чашм мерасад. тавре ки қайд кардем, рақобатҳо дар вазни ба изофаи 90 килограмм ҷараён мегирад ва варзишгаре ки вазнаш аз 90 килограмм зиёд аст, агар ӯ миёни сангин вазнҳо ҳунарнамоӣ мекунад, чӣ дар миёни ҷудокороне ки дар вазни то 100 килограмм ҳунарнамоӣ доранд, онҳо ҳаққи иштирок карданро дар нерӯсанҷиҳо доранд. ва бояд бигӯем ки аз Тоҷикистон Муҳиддин Асадуллоев, Илҳомиддин Ҷабборов, Музаммир Каримзода, Кишваров Сомунӣ, Парвиз Абдураҳмонов ва Фараҳманд Устопиров ба ҳайати dastavӣ интихоб шуданд. миёни мардон ва миёни бонуон бошад. Қурбонзода Мадина, Кан Александра, Ҷонона Назарова ва Виктория Киселва. инҷо як ҳолати мушкил барои Парвиз Абдураҳмонов ки дар ҳолати асекоме Насибовро нигоҳ доштааст, имтиёзи вазари ва як ҳолати бисёр ҳам мушкил барои Абдураҳмонов ки дигар коре карда натавонист ва ҳамин тавр ғолибият насиби ҷудокори Озарбойҷон мешавад ва ҳисоби нерӯсанҷиҳо 1-0 мегардад. ҳоло рақобатҳо дар пеш аст ва
ҷудокорони мо имкони баробар кардани ҳисобро доранд ва ҳатто барои пирӯз гаштан ҳам бояд талош намоянд. ҷуфти навбатӣ акнун дар вазни 57 килограмм миёни бонувон оғоз мешавад. Кан Александра бисёр як ҳунарнамоии шоиста нишон дода буд дар рақобатҳои инфиродӣ ва акнун дар ҳайати даставӣ ҳам бо Фидан Ализада барои ғолиб шудан ва баробар кардани ҳисоб талош карда истодааст. ҳолати кумиката, ҳаракати Кан ва як амал карда ки ҳоло ҳам аз ин дида бештару беҳтар кӯшиш кардан лозим меояд. дар ҳолати кор дар замин кӯшишҳои ҳам ҷудокорбонуи мо ва ҳам кӯшишҳои рақиб зиёд буд ва дигар бора рақобатро аз нав оғоз мекунанд. кӯшишҳо, ҳаракатҳои Кан як маротибаи дигар сари зону менишинад. кӯшишҳои Кан ба хотири ҳамон ҳолати таслим кардани рақиб аст ва ҳаракатҳоро зиёд мекунад ва талошҳояш ҳам зиёд мешавад ба хотири имкониятро пайдо кардан ва довар ишора мекунад ки рақобатро аз нав шурӯъ намояд. дигар бора ба ҳам наздик мешаванд. ҳолати иҷро кардани усул аз ҷониби Фидан сурат гирифт. талошҳои дигарбораи ҷудокорбонуи мо, вале рақиб ҳам инҷо афсӯс ки имтиёзи вазариро аз даст медиҳад ва дар ҳолати бисёр ҳам ногувор боқӣ мемонад ва ҷудокорони Озарбойҷон ғолибияти дуюмашонро ба қайд мегиранд ва ҳисобро 2-0 мекунанд. талошҳои Кан бенатиҷа боқӣ мемонад ва Ализода Фидан ғолиб мешавад. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ҳаракатро бонуи озарӣ анҷом дод ва амалкардашро то ба охир созмон дод. ҳамин тавр акнун ҷоизадори қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон, инчунин қаҳрамонии Осиё миёни ҷавонон Муҳиддин Асадуллоев бо Мусал Галандарзаде нерӯсанҷиро оғоз намуданд. ҳолати кумиката ва талошҳои Муҳиддин Муҳиддинро мебояд ки танҳо ва танҳо баҳри ғалаба кардан талош кунад. шидои аввал ба хотири ҳаракати нодуруст ба паҳлавони мо нишон дода шуд ва ҳаракатҳои Муҳиддин бояд танҳо ва танҳо баҳри пирӯзиро ба даст овардан бошад, чунки ҳисоб 2-0 аст ва ҳадди аққал бояд инҷо
муҳиддин ҳисобро тағйир бидиҳад. ҳолати кумиката талошу аз ҳарду ҷониб ҳам Вусал ва ҳам муҳиддин барои пайдо кардани мавқеят ва амалӣ кардани усулҳое ки дар пеш мехоҳанд иҷро кунанд кӯшиш доранд. як каме аз чашм муҳиддин осеб бардошт ва рақобатро идома медиҳанд. дигар бора ҳолати пайдо кардани мавқеят ҳаракатҳои муҳиддин ва инҷо як имтиёзи вазариро аз даст медиҳад муҳиддин ва пешсафиро галандарзаде дар ихтиёр мегирад ва вақт кифоя аст барои ҳисобро баробар кардани муҳиддин ва ӯ бояд дар идома ҳарчи бештару беҳтару хубтар ҳаракат бикунад то ки соҳиби имтиёз шаваду барои ғолибият мубориза барад. шидо барои ҳарду нишон медиҳад. довари марказ ба хотири яктарафа доштанд ва дигар бора аз нав ҳолати кумиката талошҳои муҳиддин ва ҳаракатҳо баҳри соҳиб шудани имтиёз ва як аксулу ҳамларо мехост инҷо анҷом бидиҳад муҳиддин. таҷрибаи Вусал дар мусобиқаҳои сайри ҷаҳонии ҷудо зиёд аст. як маротиба дар гран-при ва 4 маротиба дар гранд-сламҳо иштирок кардааст. инчунин барандаи нишони тиллои қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон дар соли 2023 дар Адивеласи Португалия ба ҳисоб меравад, вале дар ҳаракати муҳиддин ва ҳоло ҳам хубтар ҳаракатро бояд анҷом бидиҳад. паҳлавони 11 20 сол дораду тавре ки қайд кардем таҷрибааш дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ беҳтару хубтар аст. комроншоҳи устопирён ҳам аз канор нишаста барои инҷо ҳаракати хуберо муҳиддин анҷом медиҳад ва оғози ҳамла ё ин ки ҳамон анҷом додани усул бисёр олӣ, бисёр ҳам диданию ҷолибу ҷазоб ва муҳиддин асадуллоев дар дақиқаи охири қувозмоӣ ғалабаро соҳиб мешавад ва ҳисобро 2-1 мекунад. устопиров канори мухлисон аз ҷо бархеста ба хотири ҳунари зебои муҳиддин каф мекубад. аҳсан ба ҳунарнамои ин ҷавони умедбахши кишвар ки қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавононро ки соли 2023 нишони тиллоро ба даст оварда буд шикаст дод ва як ҳаракати олию диданӣ аз ҷониби ӯ дар дақиқаи охир анҷом дода шуд ва ангезае мебахшад барои дигар ҷудокорони мо. ҳисоб 2-1 мешавад ва бонвони вазни то 70 килограмм рӯи татами баромаданд
абдуллоева бо ҷонона назарова. ҳаракатҳои ҷонона шидо барои парвона нишон дода мешавад. мавқеияти хуб ҳаракат мекунад ва бонуи озарӣ ҳам як усулро иҷро кард, вале ҷонона тавонист ки аз ҳолати иҷро кардани усул худро дифоъ кунад. дигарбора мавқеият барои ӯ, ҳаракатҳо ва инҷо фикр мекунам ки аз ҳамлаҳои пай дар пай ҷонона канор гирифтан барои парвона шояд шидои дуюмро ҳам биёрад. ва ҳамин хотир бояд бале шидои дуюм барои абдуллоева парвона ва дигарбора ҳолати тумиката ва боз ҳамон мавқеияте ки ҷонона ишғол мекунад барои рақиб фишор меорад. идомаи нерӯсанҷӣ ва ҷононаро мебояд ки чунин фишорҳо ва ҳаракатҳоро зиёд намояд, чунки бо чунин шакле ки ҳаракат карда истодааст то ин лаҳзаҳо кораш хуб аст. бисёр хуб ва вазари барои ҷонона ва пешсафиро дар ихтиёр мегираду ҳолати кор дар замин. сонияҳои асекоми ҳам шуморида мешавад ва ҷонона наздик аст барои ғолиб шудан. бубинед ки 9 сония вале бартараф карда тавонист парвона ҳолати мушкиле ба миён омадаро, вале ба ҳар сурат бо як имтиёзи вазари ҷонона назарова пеш меравад. ин ҳаракате ки аксулҳамларо ба кор гирифт ва пешсаф ҳам шуд. вақт ҳоло зиёд аст ва ҷонона бояд ба он вазаре ки ба даст овардааст худро қонеъ нагардонад. бубинед ки мураббӣ озариҳоро аз назди гилем берун мекунанд ба хотири бисёр садо баланд карданд ва акнун идомаи сабқат ҳаракатҳои ҷонона аз нав ба ҳам наздик мешаванд ва мавқеияте ки ҷонона дигарбора ишғол мекунад. кӯшишҳо ва чӣ амал карди ҷолибӣ ки ғолибиятро барои ҷонона меораду ӯ ҳисобро ду бар ду мекунад. тавре ки қайд кардем пирӯзии муҳиддин барои ҷудокорони мо як ангезаи нав бахшид ва ҷонона акнун ғолиб омаду ҳисобро ду бар ду кард. акнун наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна ҷонона ҳаракатҳои ҷолибро анҷом дод ва дили мухлисонро шод гардонид. ҷуфти навбатӣ рӯи гилем омаданд. сомони кишваров аз ҳайати
тоҷикистон бо Аслан Котсоев рақобатро оғоз намуданд. ҳолати кумиката ва ҳаракатҳои ҳарду баҳри иҷро кардани усулҳо ва ба даст овардани имтиёз мебошад. кӯшишҳои Котсоев ва Сомонӣ ҳам баҳри ғалаба кардан ҳаракат карда истодааст ва инҷо бисёр ҳам як ҳаракати ғайриинтизор ки дар сатҳи бисёр ҳам олӣ аз ҷониби Котсоев анҷом дода шуд ва имтиёзи нишондодашуда боз пас гирифта мешавад ба хотире ки ҳаракат нодуруст анҷом дода шуда буд ва ба хотири яктарафа доштан барои Котсоев шидо нишон медиҳад довар ва дигарбора аз нав рақобатро шурӯъ намуданд ва барои Сомон ин бисёр ҳам хуб аст. мавқеият барои Сомон сари зону нишаста мехоҳад усул иҷро бикунад ва ҳаракатҳои пай дар пай Сомонро ҳам бояд довар аз назар дур намонад. бале инҷо шидои дуюм бояд барои Аслан нишон дода шавад, чунки аз ҳамлаҳои Сомони кишвар худро канор мегирад. бале шидои дуюм ва ин барои Сомон бисёр ҳам хуб аст ва ӯ бояд чунин фаъолиро зиёдтар кунад, чунки бо чунин ҳаракатҳое карда истодааст. кораш хуб аст. ҳолати мушкил барои Сомон ва таслим мешавад. бисёр як ҳолати мушкил ба миён омад ва Аслан Котсоев ҳолати лад додани дастро ба кор гирифт ва Сомонӣ таслим шуд ва ғолибият насиби ҷудокори озарӣ мешавад ва ҳисобро 3-2 мекунад Аслан Котсоев. наворҳои такрорӣ ки чӣ гуна як ҳолати мушкил ба миён омад. бо унвони вазни ба изофаи 70 килограмм рӯи татами баромаданд Виктория Киселова бо Нигор Сулаймонова. ҳаракатҳои Виктория, пойзаниҳои ӯ чӣ ҳаракат ва чӣ амал карда инҷо ки ҳатто барои баҳогузорӣ кардан доварон аз нав тафтиш кардан ва барои Сулаймонова вазари баҳогузорӣ карда шуд ва Викторияро мебояд ки бештару хубтару
дар сатҳи касбӣ иҷро кардани усулҳоро ба кор бигирад, чун ҳисоб 3-2 аст ва дар сурати ғолиб омадани Нигор Сулаймонова ҳайати ҷудои Тоҷикистон дар ин марҳила шикаст мехӯрад ва дар сурате ки Киселова ғолибиятро насиб гардад, як рақобати дигар дар пеш аст. ҳаракати охирине ки анҷом дода шуд аз ҷониби доварон тафтиш карда мешавад. шидо барои Сулаймонова ба хотири яктарафа доштанд. талошҳоро бояд Киселова зиёдтар намояд. вақт ҳоло зиёд аст ва мавқеияти хуб барои ӯ. фишорҳоро бояд зиёд кунад. ҳолати хубам миён омадааст ва инҷо дигар кор барои Виктория хотима меёбад. ҳисоб 4-2 ва ғолибият бар суди ҳайати ҷудокорони Озарбойҷон ва онҳо ба марҳилаи дигар роҳашонро ҳамвор мекунанду барои ҷудокорони мо бошад дар ин марҳила кор хотима меёбад. ба ҳар сурат ин аввалин иштирок ва аввалин ҳунарнамоиҳои ҳайати ҷудокорони мо дар ҳайати dastavӣ буд. ду рақобати шоиста доштанд ва ба ҳар сурат ҳунарнамоии хуберо барои мухлисон нишон дода тавонистанд.